дирӯз санаи 13 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти ҳайдар усмонови ноҳияи бобоҷонғафуров маркази саломатиро мавриди истифода қарор доданд. иншооти нави саноати тандурустӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи 31-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон бо тарҳи муосир бунёд гардидааст. бинои маркази саломатӣ аз таххона ва аз 2 ошёна иборат буда дорои 34 ҳуҷраи корӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. бо таъсиси ёфтани маркази саломатӣ 40 нафар мутахассисони соҳа бо ҷои кории доимӣ таъмин гардиданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ бо имкониятҳои фароҳам гардида дар муассисаи нави тиббӣ аз корҳои анҷомёфта изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид карданд ки бо истифода аз шароити муҳайё гардида кормандони соҳаи тандурустӣ дар самти дастрасии аҳолӣ ба кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ содиқонаи софдилона фаъолият намоянд. дар ошёнаҳои якум ва дуюми бинои маркази саломатӣ нуқтаи ба қайдгирӣ, гӯшаи гиёҳдармонӣ, ҳуҷраҳои осебшиносӣ, дорugузаронӣ, ҷарроҳӣ, хатна, духтури занона ва ҳуҷраҳои табибони оилавӣ ҷойгир шудааст. дар таххонаи бино бошад толори маҷлис бо 60 ҷойи нишаст ва ҳуҷраи физиотерапевтӣ бо 2 кати хоб мавҷуд мебошад. маркази саломатӣ бо таҷҳизоти замонавии соҳавӣ аз ҷумла дастгоҳи рентгении рақамӣ, ултрасадо ва сабти барқии дил ва озмоишгоҳ муҷаҳҳаз карда шудааст. ба иттилои масъулин то ин дам дар ҳудуди деҳоти ҳайдар усмонов дастгоҳи рентгении рақамӣ мавҷуд набуд ва сокинон барои ташхиси рентгенӣ ва осебшиносӣ ба маркази ноҳияи бобоҷонғафуров ва шаҳри хуҷанд мерафтанд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъулин дастур доданд ки дар фаъолияти касбӣ дар баробари истифодаи усулҳои муосири хизматрасониҳои тиббӣ ба бахши гиёҳдармонӣ низ таваҷҷуҳи хоса зоҳир намуда дар раванди табобати бемор аз гулу гиёҳҳои шифобахши ватанӣ бештар истифода баранд.